Президенти Тоҷикистон қарори ба се ҷамъияти саҳомӣ тақсим намудани ширкати барқи Тоҷикро имзо кард. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҳукумати кишвар, дар ин қарор ба ниҳоду идораҳои давлатӣ дастур додааст то 3 моҳи дигар дар заминаи барқи Тоҷик ҷамъиятҳои саҳомиро ташкил диҳанд. Абдулла Ашуров бо ин мавзӯъ машғул аст ва омодаи суҳбат барои посух додан ба суолҳои мо. Абдулло, салом. Ба мо нахуст бигӯед ки дар заминаи барқи Тоҷик кадом ширкатҳо таъсис меёбанд? салом шаҳло. тибқи қарори ҳукумати Тоҷикистон ки онро раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон имзо кардааст, дар заминаи барқи Тоҷик ҷамъиятҳои саҳомӣ, интиқолдиҳандаи барқ ва ширкати тақсиму фурӯши барқ таъсис дода мешавад. худи ширкати барқи Тоҷик танҳо ба истеҳсоли нерӯи барқ машғул хоҳад буд. Аслан ин тақсимот ба чӣ хотир аст? Чаро мақомот чунин тасмим гирифтанд? Абдулло, масъалаи тақсими ширкати барқи Тоҷикро аз ин қабл созмонҳои байналмилалӣ ба ҳукумат машварат дода буданд ки садҳо миллион доллар барои тармиму босозии нерӯгоҳҳои Тоҷикистон ҷудо мекунанд. Созмонҳои байналмилалӣ назири Бонки ҷаҳонӣ борҳо ба Тоҷикистон маслиҳат дода буданд дар ширкати барқи Тоҷик таҷдиди сохтор сурат бигирад. зоҳиран таҷдиди сохтори барқи Тоҷик ки солҳост барои фаъолияти ношаффоф ва қарзҳои беш аз 1 миллиардияш танқид мешавад, зери фишори созмонҳои байналмилалӣ сурат гирифтааст. аммо акнун суоли аз ҳама муҳим: барои мардум чӣ иваз хоҳад шуд? Ин тақсимот нархро боло намебарад, нархи барқро? боло рафтани нархи барқ аз эҳтимол дур нест шаҳло, чун созмонҳои байналмилалӣ мисли Бонки ҷаҳонӣ, Бонки осиёи рушд дар баробари таҷдиди сохтори барқи Тоҷик аз ҳукумат талаб карданд ки нархи барқ боло бурда шавад. бори охир Тоҷикистон дар поёни соли гузаштаи 2017 қимати барқро 15% боло бурд. айни ҳол 1 киловаттсоат нерӯи барқро ширкати барқи Тоҷик ба аҳолӣ тақрибан 17 дирам мефурӯшад. ширкати Помир Энерҷӣ ки сокинони вилояти худмухтори Бадахшонро бо барқ таъмин мекунад, аз ин ҳам гаронтар барқро мефурӯшад. сокинони ин вилоят 1 киловаттсоат нерӯи барқро бо қимати наздик ба 20 дирам харидорӣ мекунанд. Ташаккур, Абдулло. Тафсилоти бештар дар бораи фаъолияти барқи Тоҷик ва назарҳои сокинони Тоҷикистон дар бораи нархи барқро дӯстони азиз метавонед дар сомонаи мо пайдо кунед.